ба номи худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Салом алайкум дӯстони азиз, бародарон, ҳамватонони гиромӣ. Бо шумо ҳастам Шуҳрат Қудратов, ҳуқуқшиноси Маркази ҳамоҳангсозӣ, ҳимоя ва мутобиқсозии муҳоҷирон. дӯстони азиз, аз сабабе ки дар ҳудуди Федератсияи Россия YouTube бе VPN кор намекунад ва вақтҳои охир фаъолияти Telegram ва WhatsApp-ам дар ҳудуди Федератсияи Россия маҳдуд шудааст, бе VPN кор намекунад. Умуман худи VPN-ҳоям дуруст кор накарда истоданд. VPN-е ки ман доштам, 3 VPN дар телефонам насб карда будам, ҳар сеяш кор намекард. дирӯз яке аз VPN-ҳо ба кор даромад ва имконияти ба Telegram даромадану YouTube даромадан дубора имконият пайдо шуд ба ман. Барои ҳамин дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам, касе ки чӣ саволе дорад, саволотонро ба Max ки дар рақамҳои 926 944 0206 ба қайд гирифта шудааст, саволотонро нависед. Дар ҳамин Max ҳам канали худро бо номи Шуҳрат Қудратов кушодаам. Ба канали ман дар Max обуна шавед, чунки дар он ҷо мисли канали Telegram ҳама маълумотнома, хабарҳо ё ки видео дар бораи муҳоҷират чоп мекунем. Касе ки чӣ саволе дорад, марҳамат дӯстони азиз, ба Max нависед. Кӯшиш кунед ки аз Telegram ва WhatsApp кам истифода баред. Вақте ки VPN ки кор ки кард, кӯшиш мекунем пахшҳои мустақимро дар YouTube гузаронем, ё ки видеои кӯтоҳ, видеои 5 дақиқа, 10-15 дақиқа насб карда ба саволотон ҷавоб дода дар YouTube ҷо кардан мегирем. Аз он ҷумла ин гуна видеоро дар канали худ дар Max, дар Instagram ва ВКонтакти ҷой медиҳам. Барои ҳамин ба канали ман дар Max обуна шавед. Дар саҳифаҳои ман дар Instagram ва ВКонтакти обуна шавед, ё ки дӯстӣ равон кунед, то шумо ба дӯстӣ қабул кунед, то тавонед дар ВКонтакти ва Инстаграмам видеоро оиди муҳоҷират тамошо кунед. Дӯстони азиз, боз як бор таъкид мекунам, кӯшиш кунед саволотонро ба Telegram ва WhatsApp нанависед, ҳама саволотонро ба Max нависед. Дар Max ба саволотон ҷавоб медиҳам ва боз такрор мекунам, хизматрасонии мо ройгон нест. Касе ки чӣ саволе менависад дар Telegram, WhatsApp ё ки Max, пеш аз он ки ба саволотон ҷавоб гиред, бояд ҳаққи хизмати моро пардохт намоед. Пас аз он ба саволотон ҷавоб мегиред. дӯстони азиз, кӯшиш мекунем дар зери ҳамин видео, YouTube дар ҳамин видео ҷо мекунем, чӣ саволе ки дар YouTube дар зери ҳамин видео дар комментария савол менависед, ба саволотон як видеои кӯтоҳака карда пага ҳам дар Max, Instagram ва YouTube ҷой медиҳем. Марҳамат, саволотонро нависед ва ба саволотон пас аз пардохт намудани ҳаққи хизмати мо ҷавоб мегиред. Боз як бор дига аз ҳаматон таъкид мекунам, ба канали ман дар Max обуна шавед ва ҳама саволотонро дар Max ба ман нависед. То боздид дар барномаи навбатӣ.